Касе ки ба иштибоҳ роҳ додааст, бахшидан мумкин аст, вале касе ки хиёнат кардааст, бахшида нахоҳад шуд. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар нахустин қадамҳои ба истиқлолият расидани худ аз асари фоҷиаи даҳшатангез дар канор намонд. Хадамоти махсуси хориҷӣ ва ташкилоту ҳаракатҳои динии террористӣ дар симои саркардагону аъзоёни собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ тавонистанд гурӯҳи хиёнаткору ватанфурӯшеро пайдо кунанд, ки муқаддасоту ифтихори давлатдории миллӣ барояшон бегона аст. Бо истифода аз ин гурӯҳи беҳувият чандин дафъа кӯшиданд, ки давлату миллати тоҷикро ба вартаи нобудӣ кашанд. Ҳарчанд ки муяссарашон нагашт, вале кишварро ба гирдоби ҷанг рӯбарӯ сохтанд. Дар тӯли солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ гунаҳкори аслии ба гирдоби ҷанг кашидани мардуми Тоҷикистон нисбат ба намояндагони миллату давлати тоҷик даҳҳо маротиба амалҳои террористӣ, гаравгонгирӣ ва суиқасдҳо анҷом доданд, ки боиси марги ҳазорон нафар гардид. Гаравгонгирӣ яке аз шаклҳои терроризм буда, ҳамчун падидаи даҳшатафканӣ, воҳимапароканӣ ва инсонҳаросӣ маҳз бо разолати ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ дар ҷомеаи босуботи пасошӯравии Тоҷикистон барномарезӣ, созмондиҳӣ ва амалӣ шуд. Ин абзори ҷангиро барои тарсу ваҳшат, одамрабоӣ, зулмпарварӣ, ҷой кардани таҳлука дар вуҷуди мардуми сулҳандеши тоҷик истифодаи васеъ ва густурда менамуд. Ин навъи ҷиноят феномени ҷадид, хатарзо ва одамкуш буд, ки бунёди ҷомеаро ба ларза оварда, бародарро ба бародар, падарро бо писар ва ҳамсояро аз ҳамсоя машкук ва шубҳанок мекард. Тоҷике ки то соли 1990 асри гузашта гунҷишкиро намеозурд, теғ ба даст гирифту ба сарбуриву бинибурӣ даст зад. Гаравгонгирӣ ба таҷрибаи рӯзмарра, хушоянд ва як омили оддии ҳаёти террористони ҳизбпарвар табдил ёфт. Аввал вакилу раис, милисаву прокурор, муаллиму духтурро гаравгон мегирифтанд. Дар навбати дуюм ба ҳарими шахсии хонаводаҳо юриш бурда, духтарҳои ноболиғ, мӯйсафедони заиф ва ҳатто маъюбони ноқисулақлро ба гарав мегирифтанду аз дами теғу шамшер мегузаронданд. Осеб нодида намонд. Ҳамамон осеб дидем, ҳамон як гӯё ки зарар дидем. Агар ай бача надида бошӣ, ай духтар дидӣ, ай духтар надида бошӣ, ай зан дидӣ, ай зан надида бошӣ, ай падару модар дидӣ. Мардако чун ҳамиҷа буданд, заношо дар як хаҷи гап, дар духтарошо дар як дасти як нокаси гап буданд. Як ғам буд, ҳамаи мардум дод. Саркардагон, аъзоён ва думравони ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ мазҳаб, миллат, давлат ва ватани худро ба ивази маблағу сарват фурӯхтанд. Саркардаи ҳозираи ин ташкилоти террористӣ Муҳиддин Кабирӣ дар соли 90 бо дастрасии молиявии хоҷагон барои аз худкунии таълимоти мазҳаби шиа ба Ҷумҳурии Арабии Яман фиристода мешавад ва таҳсили худро дар таълимгоҳҳои исломӣ идома медиҳад, ки тадриҷан роҳи ӯ дар маҷрои ҳаракати наҳзатӣ ҳамвортар гардад. Албатта, дар ин кишвар ӯ зери таъсири идеологияи равияҳои тундгароии динӣ қарор гирифта, пурра пайрави мактаби террористии экстремистии сиёсӣ ва мазҳабӣ барои миллати тоҷик бегона мегардад. Пас аз гузаштани мактаби Яман, Муҳиддин Кабирӣ акнун аз як донишҷӯи тоҷик ба як унсури разведкаи кишвари хориҷӣ ва як тарҳи махсус табдил шуда буд. Ӯ бояд дар қадами аввал бо сармояи хоҷагонаш дар ҳудуди Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ тиҷорати калон таъсис дода, моликияти зиёд мехарид. Баъдан худро ба таркиби роҳбарияти ҳизби Наҳзат ҷой менамуд. Сипас бояд роҳбарони асосии ин ҳизбро аз байн мебурд ва роҳбарии ҳизбро худаш ба даст мегирифт. Ҷонибдорони худро дар раёсати ҳизб ҷамъ мекард ва дар қадами баъдӣ ҳизби Наҳзатро пурра зери нуфузу итоати хадамоти махсуси кишварҳои хориҷа медаровард ва дар ниҳоят бо ташкили табаддулоти давлатӣ қудратро соҳиб шуда Тоҷикистони моро ба як кишвари тобеи он давлат табдил медод. Ҳодисаҳо нишон медиҳанд, ки Муҳиддин Кабирӣ ин нақшаро қадам ба қадам амалӣ карда, соли 2015 то кӯшиши табаддулоти давлатӣ расонд. Аммо ба бахти мардуми тоҷик ин лоиҳаи шум дар ин марҳила шикаст хӯрд ва тамоми нақшаҳои хоҷагонаш барбод рафт. Акнун бо дастури ин хоҷагон аз вожаи исломӣ дар ҳизби террористии Наҳзат даст кашида, зери номи Паймони миллӣ нақшаю ҳадафҳои зидди тоҷиконаи онҳоро амалӣ карданист. Нерӯҳои манфиатдори минтақаву байналмилалӣ, ки ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати исломиро дастгирӣ мекунанд, бо вуҷуди дарки паёмадҳои фоҷиабор нақшаҳои разилонаи хешро ҳамоно барои расидан ба ҳадафҳои геосиёсӣ ва густариши нуфузи худ дар Осиёи Марказӣ аз сӯистифодаи наҳзати наҳс даст накашидаанд. Имрӯз ҳам онҳо боқимондаҳою фирориёни ин гурӯҳи ифротии хоинро аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон ҷамъ карда, барояшон ташкилоти сиёсию қаноти террористӣ ташкил карда, бо харҷи миллионҳо доллар мехоҳанд ин мурдаи пӯсидаи сиёсиро дубора зинда кунанд ва ба зидди давлату миллати тоҷик равона созанд. Ҳанӯз аз солҳои 90-уми асри гузашта, вақте ки гурӯҳҳои мусаллаҳи ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати исломӣ барои барҳам задани сохтори конститутсионӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон талош карда, ба ҷои он давлати исломӣ бунёд кардан мехостанд, хадамоти махсуси хориҷии ҷангиёни ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати исломиро дар таълимгоҳҳои махсус ба омӯзиш фаро гирифта, ба онҳо усулҳои чӣ гуна татбиқсозии амалҳои террористиро меомӯхтанд ва меомӯзанд. Мақсади асосии тамрин гирифтани мо ин буд, ки аввал ки ворид шудем ба Тоҷикистон, таркиш кардан дар шаҳрҳо, таркиш кардан дар бозорҳо, таркиш кардан дар паркҳо, дар минтақаҳое ки одамо бисёранд, дар ҳамон тарафҳо таркиш кардан. Муҳиддин Кабирӣ, Кӯзу Мирзораҳим ва коркунони хадамоти махсуси Эрон, ино ҳамаш нақша кашида буданд, ки ҳамин корро мо кунем. Ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати исломӣ дар охири даврони Шӯравӣ ба фаъолиятҳои экстремистию террористии худ оғоз намудааст. Аввалин созмонҳои ибтидоии ин ташкилоти террористӣ дар ҳудуди собиқ вилояти Қурғонтепа пинҳонӣ таъсис ёфта, барои ҷой намудани фанатизми динӣ дар мафкураи мардум фаъолият мекарданд. Рӯҳониёни мутаассиб ҳамон солҳо барои ифродкунонии ҷомеа аҳамияти махсус дода, пинҳонӣ дар маҳаллаҳо мадрасаю масҷидҳои ғайрирасмӣ кушода, ба таълиму тарбияи диндорон, аз он ҷумла наврасону ҷавонон машғул шуданд ва байни онҳо адабиёти динии муҳтавояш тундгароёнаро паҳн менамуданд. Онҳо бо дастрас кардани адабиёти динии гурӯҳҳои террористии хориҷӣ дар ҳалқаҳои худ ба ҷои таълими дину ахлоқу имон ба зеҳни ҷавонон ифродгароиву сиёсатбозию рӯҳияи ҷангию террористиро талқин менамуданд. Чунин ҳолати ҳузновар дар аксар навоҳии водиҳои Вахш, Ҳисор, Рашт ва маҳаллаҳои гирду атрофи Душанбе ба чашм мерасид. Саркардагони наҳзатӣ Рустамов Муҳаммадҷон, маъмул бо тахаллуси Қори Муҳаммадҷон, Раҳматулло Алома, Абдувалӣ Воситов ва баъдан Саид Абдуллоҳи Нуриву Муҳаммадшариф Ҳиматзода буданд. Ин ташкилоти террористӣ бунёди давлати теократиро аввалин вазифаи стратегии худ муайян намуда, барои ҳамоҳангсозии фаъолияти гурӯҳҳои мусаллаҳи мухолифин тобистони соли 1992 дар шаҳри Душанбе бо номи Наҷоти ватан ситоди ҳарбии мусаллаҳ ташкил кард. Ситоди ҳарбӣ пурра аз хатмкардагони таълимгоҳҳои динии кишварҳои исломии минтақа, тарафдорони ташкилотҳои динии экстремистӣ, аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ, қумондонҳои саҳроӣ ва ҷангиёни ташкилоти террористии ҳизби Наҳзати Исломӣ иборат буд. Дар баробари дастаҳои мусаллаҳ зери назорати хадамоти махсус ва доираҳои динии кишварҳои хориҷӣ, мадрасаю мактабҳои пинҳонии таълимоти динӣ, васоити ахбори оммаи таблиғотӣ, Садои Муҷоҳид, Радиои Озоди Тоҷикистон, Агентии иттилоотии Хуросон Пресс ва амсоли инҳо таъсис дода шуданд. Соли 1989 дар масҷидҳои маркази шаҳрҳои Кӯлоб ва Қурғонтепа ҳодисае рух дод, ки мардумро ба даҳшат овард. Вақте намози ҷумъа тамом шуд, ногаҳон садҳо нафар намозгузорон аз болои мардум гузашта имоми масҷид ва мӯйсафедони намозгузорро бераҳмона латукӯб карданд. Дертар маълум шуд, ки ин гурӯҳ аъзоёни ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ буда, моҳҳои дароз барои ба даст гирифтани масҷидҳои минтақаи Хатлон нақша кашида буданд. Теғу корду калтак дар бағал ба имому намозгузорон ҳуҷум кардан яке аз аввалин амалиётҳои ситоди ҳарбии наҷоти ватани наҳзати террористӣ буд. Рӯзи ҷумъа гуфтанд, ки ду автобус ҷавонон омадааст дар масҷид, чунон бо мусафедо шапошап дорад. Ман хестам омадам, ки ҷуборе ки дар назди масҷиди Чармгар вуҷуд дорад, милисаи бисёр. Баъд маро намонданд сири масҷид рафтани, сарсониву саргардониву бесарусомонӣ наҳзатиҳо истифода карда ҷавононро ба сӯи худ кашиданд. Баъд задохӯр байни мусафедову байни ҳамон ду автобуста омадагӣ наҳзат сар мешавад. Дигар замин пури салаву пури хуну халову чунон задонзан мешавад ва баъди ҳамин дигар ҳамин нооромӣ задохӯр бисёр шид, ки умуман ҳолати оромии мардуми осоишро ноором карданд. Ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ дар тамоми давраҳо асосан аз омили сатҳи баланди ақидатии аҳолӣ бештар истифода менамуд. Ҳанӯз соли 1989 нахустин мадрасаи худро дар деҳаи Якатоли шаҳри Ваҳдати имрӯза таъсис дод. Сарварии ин мадрасаро саркардаи ҳамон вақтаи ҳизб Муҳаммадшариф Ҳиматзода ба ӯҳда дошт. Он низ на мадрасаи имону ахлоқ, балки мадрасаи ифротгароиву террористӣ буд. Дар давоми солҳои фаъолияти расмии ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ шумораи зиёди роҳбарон, фаъолон ва аъзоёни ин ниҳоди сиёсӣ ба ҷиноятҳои характери террористии экстремистӣ дошта даст зада, ҷомеаи Тоҷикистонро бо кирдорҳои хеш дар арсаи ҷаҳонӣ доғдор намуданд. Вақте ки ҳизби Наҳзат фатво медод, ки ризқи ҷангҷӯёни мо дар ноли яроқ шавад, яъне ки аз ҷое метавонанд ризқро дарёфт кунанд. Баъд аз ҳамин ба гуфти ҳамон вақт ривоят ё ки ҳамон фатво додан ба ғоратгарию мардумозорӣ даст заданд. Танҳо аъзоёни дастаҳои ғайриқонунии Сангинов Раҳмон бо лақаби Раҳмон Гитлер, Муаккалов Мансур бо лақаби Шайх, Тағоев Сафаралӣ бо лақаби Сафар Подабон ва Ёров Саид Мухтор аз соли 1994 то соли 2001 зиёда аз 380 ҷиноят содир намуданд. Аз инҳо 52 куштор, 96 роҳзанӣ, 24 ҳолати гаравгонгирии одамон, 114 ҳолати бандитизм ва дигар ҷиноятҳои вазнин ва амалҳои террористӣ ба қайд гирифта шудааст. Наҳзатиҳо ҳамчун шахсият дар таърихи башарият ҳеҷ ҷойгоҳу манзалате надоранд, зеро онҳо бар зидди давлати миллии худ, миллати худ ва умуман тоҷикият мубориза бурда, ҳамеша нақша доштанд, ки авзои сиёсии Тоҷикистонро тариқи иғвоангезӣ, тафриқаандозӣ ва амалӣ сохтани актҳои террористӣ ноором созанд. Онҳо дар давраи фаъолияти худ нисбати мардуми Тоҷикистон террори бузурги миллиро ба роҳ монда, ба ҷиноятҳои бузурги зидди башарӣ ҳамчун одамкушӣ, каллабурӣ, буридани узвҳои бадан, таҳқири бемисли ҷасадҳои кушташудагон, таҷовуз ба номуси занону модарон, ғуломдорӣ ва хариду фурӯши инсон, қатли силсилавии аҳли фарҳангу зиёи миллӣ, террори огоҳонаи муаллимону ҳунармандон, Куштори шаҳрвандони хориҷӣ, аз байн бурдани сарватҳои миллӣ ва ғайра дар миқёси махсусан калон даст доранд. Онҳо ҳамон морҳои заҳокиянд, ки мардуми тоҷик ҳазорсолаҳо ҷинояту хиёнаташонро бар зидди миллату давлати хеш ҳаргиз фаромӯш нахоҳанд кард. Наҳзатиҳои аҳримансириш дигар роҳи бозгашт ба Тоҷикистонро надоранд ва худро дар қаламрави ин кишвари биҳиштосо танҳо метавонанд дар хобу хаёлашон тасаввур кунанд. Гурӯҳи ҷинояткори Раҳмон Гитлер ва Мансур Муаккала Сафарподамон як муаллими варзиширо дар мактаби деҳаи Тепаи Самарқандӣ ба гаравгон мегиранд, як дег рӯғанро гарм мекунанд, дар он ҷо мегузоранд ва ҳар ду пои ӯро бо табар мебаранд ва пои ӯро дар ҳамун равғани доғ медозанд, ки то хунравӣ қат бимонад. То замоне ман ёд дорам, ки ин устоди варзиш зинда буд ва ҳеҷ вақт азобу ҷиноятҳои ин гурӯҳро фаромӯш накардааст ва фаромӯш карда наметавонад. Таърихи муосири миллӣ шоҳиди бисёр ҳаводиси ҳассоси таърихӣ мебошад ва яке аз ҳодисаҳои таъсиргузоре, ки дар аланга гирифтани ҷанги шаҳрвандии кишвари мо нақши асосӣ доштааст, маҳз тазоҳуроти баҳманмоҳи соли 1990 маҳсуб мешавад. Ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ дар тарроҳии ҳаводиси февралӣ бевосита ширкат намуд. Маҳз таҳти овозаи дурӯғини паҳн кардани саркардагони ин ташкилоти террористӣ дар хусуси таъмин намудани арманиҳо бо хона дар шаҳри Душанбе боиси ба майдонҳо баромадани мардуми фиребзада ва ба бетартибиҳо даст задани онҳо гардид. Ташкилоти террористии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ аз пушти парда манзараҳои даргирию низоъҳоро тамошо мекард ва ҷараёни заду худро аз берун идора менамуд. Ин нақша амалӣ шуд, вале қишри рӯҳониёни муҳофизаткори наҳзатӣ ба эҳсосот роҳ дода, баъзан ба маърака шарикӣ намуданд. Ин буд, ки изи пои дастандаркорони ин бозии шум дар ҷои ҳодиса ба мушоҳида расид. Орзуи мансаб ва соҳиби ҷоҳу ҷалол шудан дар сояи давлати исломӣ, ки рӯҳониёни иртиҷоӣ кӯшиши таъсиси онро мекарданд, онҳоро ором нагузошт ва онон ба таври нохудогоҳ ба саҳнаи муборизаҳои ошкори сиёсӣ идора кардани гирдиҳамоиҳо баромаданд. Тирҳое, ки аз тарафи мо мераванд, ин тирест, ки хостагӣ агар мо каҷашам бидозем, ба синаи он ҷавонони фӯлобӣ хоҳад расид. Як чизи дигар дар бораи Худо раҳматаш кунад, рафташ ҳамин ҷароҳат аз нигоҳи ислом ҳамин дуруст аст, рафт мешавад ва ин гуфта буд, ки дар як воқеа дар Сарғанд, ки чизе ки шумо ба ҳаво мезанед бо исми Аллоҳу акбар, ва онҷо малоикаҳо буда дар синаи туробиҳо мезананд ва ҳамин ҳамаш далели таърихӣ аст ва ба кадом дида ӯ имрӯз таҷриби мардуми кулоб мекунад. Моҳҳои апрели соли 1992, вақте ки ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ бо нақшаи хоҷагони хориҷиаш марҳилаи яроқноки ҷанги шаҳрвандиро сар кард, аввалин кораш гаравгонгирии мардум, кушодани зиндонҳо, шиканҷахонаҳо ва қатлгоҳҳо буд. Зиндони марказии ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ дар бинои ҳаммоми совхози Туркманистони ноҳияи Вахш ҷойгир буд. Солҳои 1991-1992 наҳзатиҳо дар он садҳо нафарро нигоҳ дошта, бераҳмона шиканҷа ва қатл мекарданд. Вақте ин ноҳия аз дасти наҳзатиҳо озод шуд, дар таҳхонаи ҳаммом садҳо узви буридаи инсон, даҳҳо ҷасади пора-пора пайдо карда шуд, ки касе намедонист, ки ба кӣ тааллуқ дорад. Яке аз даҳшатноктарин саҳнаҳои зиндони наҳзатиён ин буд, ки онҳо узви таносули мардҳоро бурида партофта буданд. Каллабурони наҳзатӣ, ки имрӯз кабире аз номашон дар Аврупо ҷавлон дорад, солҳои 1991-92 танҳо аз як мавзеи Ломоносов беш аз 800 нафар сокинони мулкиро бе ягон ҷурму гуноҳ гаравгон гирифтанд. Ҳамаи онҳоро ба ҳамоми зикршуда бурда, ба таври ваҳшиёна шиканҷа ва қатл карданд. Барояшон фарқе надошт тоҷику русу узбек, ҳамаро мекуштанд. Ман ҳамин шаб ай турмаи Туркманистон гирифтам. Хай ҳамин чӣ хеле ки Худо ягон мусулмонро нишон натад. Кӯдако, пиронсоло, ҳамаи каса куну лиш кардан, азоб додан, чӣ кардан. Хай аямо байни 34, 35 кас ман як кас зинда мондам, гирифтам. Мана як кас гирезондад. Хай чӣ хеле ҷисмонӣ, чӣ хеле тубфоран тари моро азоб додан, хай поина айб нишон додан. Эй мардум, ман шоҳиди зиндаи бедодгариҳои наҳзатиён дар совхози Туркманистон мебошам. Азобу шиканҷаҳое ки наҳзатиҳо ба ман доданд, то ҳозир дар бадани ман ҳастанд. Тобистони соли 1992 буд. Дар роҳ моро командорҳои наҳзатӣ маро гирифта ба совхози Туркманистон бурданд. Дар он ҷо маро дар як хонаи махсус ҷо карданд, гуфтанд ҳаминҷа бес. Ду одами дигар дуромад, ана чӣ кашидагӣ, ниқоб кашидагӣ дуромаданд, ба дараҷаи заданам карданд ки тамоми баданам маиб шид. Ба совхози Туркманистон бурданд. Дар уҷа маро дар гуфтанд ки дар ҳами подвал дар бетон чишумта бирасон. Тари расондум, як кас ай қафо ай ҳами сар ай мувом гирифт, ҳам бисёр задам да. Чӣ қадар одаморо парронданд, баъзеша калаша бириданд, сарша бириданд, гӯшоша бириданд. Дига ман ҳайрон шудам, ай тарса намедонистам ки чӣ кор кунам. Дар ҳақиқат ин наҳзатиҳои террориста ҳизбашон фашистӣ буд. Оё метавонад ягон нафар нисбати ҳаммиллати худ, ҳамватани худ, ҳамфарҳанги худ ҳамин бедодгариҳоро раво бинад? Баъди чанд вақт баъд ки ки омад, Қадамшоҳ. Қадамшоҳ омад, ман аввал нафаҳмидам ки кияй. Баъд омад, дастурума бурд, шиш гуфт, бача мара шинохте? Гуфтам ту Қадамшоҳӣ? Гуфт ҳо. Гуфтам хай ина мо чӣ кор кунам ки мара хел кардам? Гуфт ҳеҷ гап нест, ман як коре мекунам, тура халос мекунам. Маро гирифта пеши командони наҳзатии калонаш шубуд. Гуфт ака ҳамин одам мада лозимай, ҳамин мада лозимай, ҳамира мада битем. Қадамшоҳ маро гирифт, гирифта роста ки хона шубуд. Пиёда пиёда ба тарафи Ламанос омадам. Бо чашмони худам дидам ки наҳзатиҳои калабар 700-800 нафар одамро гирифта ба совхози Туркманистон бурданд. Ҳамин 700-800 нафаре ки наҳзатиҳо онҳоро ҳамоми совхози Туркманистон бурданд, ҳамаша ба қатл расонданд, ки то ҳозира соҳибои онҳо ҳамин одаморо мекарданд, аммо афсӯс ки нестанд. Соатҳои 4 рӯз буд, як мошини пазик аст, автобусҳои майда, ҳамун пури занакое ки ҳам текстил ба кор мекунанд, ҳамоно оварданд, духтару занако. Ва ифлосигарие ки унҷо ба кардан, ҳамаш бовар кунед, агар ҳайвон хел намекунад. Ҳайвон ҳамун қариб ҳамаи ҳамонҳоро ба номус расиданд. Ихтирои дигари наҳзатиҳо дар Тоҷикистон бочка зиндонҳо буданд. Онҳо систернаҳои оҳанини об ё бензину керосинро гирифта, одамонро даруни онҳо дар сахттарин шароит зиндон мекарданд. Гоҳо дар як бочкаи оҳанини ҳаҷмаш як дутонагӣ то 8-10 нафарро андохта дари онро қулф мекарданд. Зиндониёни бочка аз гармии тоқатфарсо, нарасидани ҳаво ва бӯи гази наҷосат нафасгир шуда мемурданд. Аксар вақт одамони бегуноҳро дар ин бочкаҳо ҷойгир намуда, бо сангу оҳанпораҳо сахт-сахт зарба мезаданд. Аз садои он пардаи гӯши боздоштшудаҳо медарид. Онҳо аз фишори рӯҳӣ ё аз ақл бегона мешуданд, ё дилу рагҳояшон мекафиду аз дунё реҳлат мекарданд. Чунин бочка зиндонҳоро қумандонҳои наҳзатӣ аз қабили шайхи Ёрибек, Мулло Абдулло, Раҳмон Гитлер ва Мансур барои шиканҷа ва куштори мардуми бегуноҳ дар шаҳру ноҳияҳои Рашт, Лахш, собиқ Ҷиргатол, Нуробод ва Ваҳдат васеъ истифода мебурданд. Чандин адад аз ин бочкаҳои оҳанин ки ҳамчун зиндони наҳзатиён истифода мешуданд, ҳанӯз ҳам дар он минтақаҳо ҳамчун муҷассамаи зулму истибдоди ин гурӯҳи золим боқӣ мондаанд. Вақте ки гурӯҳи террористӣ ҳизби Наҳзати Ислом баробари Мулломаҳрам моро бурда дар бораи қишлоқи Каратегинский як бочкаи 900 литра дар даруни ҳамон маҳкам кардан, почаҳода наручник мезадану дар дастҳом наручник мезадан, ҳам хел мепарафтанд. Мулломаҳрам ин командири ҳизби Наҳзати Ислом бисёр бисёр зад, таноҳои сӯзонд, дастҳои сӯзонд. Писаримро бо куни автомат дар тори сараш зардоб гирифт. Мо бурда дар Қараболо баъди 2 бор оператсия чиданам наҷот дода нашид, ҳамин хел нобуд шид, рафт. Як лаҳзае дар хотири ман нақш бастааст, ки кӯдаки синни 12сола Оятло муддати 3 рӯз дар ҳамин хел бочкаҳо бо сардории гурӯҳи мухолифин, ки қаноти ҳизби Наҳзати Ислом буд, Мулло Абдулло, ба дар ҳамин хел бочка дароварда. Хирон рӯзи сеюм ӯро ваҳшиёна дар ҳамин хел бочкаҳо ба қатл расонданд. Бо ин ҳама зулму бераҳмӣ ва қатлу куштор байни ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ ва фашизм фарқияте вуҷуд надорад. Ин ноҷавонмардон он қадар нотавонбину аҳримансиратанд, ки бадтарин амалҳои зишт ва кирдорҳои разилонаро нисбат ба ҳамдиёрону ҳаммиллатони худ раво диданд. Ҳатто фашистон чунин корҳоро нисбат ба насли одамӣ анҷом надода буданд. Меомад, мегуфт, ки духтари ёш келин дорӣ, духтар дорӣ, тевая. Аз ин даҳшат меша барои мард? Аз ин даҳшат мешавад, ки мард ҳамиша дасту поша бандану оилаву келинша зино кунад? Аз ин даҳшат мешавад? Аъмоли инсонситезонаи онҳо аз ваҳшонияти чингизиён ва аз инсонкушиҳои фашистон дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ камтар нест. Гаравгон гирифтани муҳофизони марзу буми кишвар дар ноҳияи Тавилдара, ташкили конслагерҳои асирон дар ин минтақа ва бо фармони хоинонаи саркардагони ҳизби террористӣ ба ҳудуди Афғонистон интиқол додан ва дар он ҷо рӯи рост ба фурӯш гузоштани асирони тоҷик аз амалҳои дигари ғайриинсонии наҳзатиён ба шумор меравад. 93 вақте ки моро ба асорат гирифтанд, шав моро бурданд лави дарё. Вақте ки мо лави дарё рафтем, дар лави дарё аю тараф ҳизби Наҳзати Ислом одамош бо камрҳои мошин, камрҳои калон, майда, ҳар хел буд, гузаштан ба ин тараф овард. Ҳар як камрида 4 касӣ, 3 касӣ, 5 касӣ камрҳои калонашда бор кардани моро аё ус гузаронданд. Вақте ки моро аё ус гузаронданд, аз он тарафам бо ҳамин мошинои КамАЗ омада, моро ҳамин мошинои КамАЗда бор кардану бурдан Борак, Бораки Афғонистон, ки Бораки Афғонистон худи дар Файзободи Афғонистон места, моро ба ҳамҷара бурданд. Майдоне ки моро мебурданд, ки кор кунем бо як азобу машаққат, болои ҳамин моро ба пурсиш мебурданд. Умар Ҳусайнӣ яке аз ким кадом вазифадорои ҳизби Наҳзати Ислом буд, ким кадом роҳбаре ча муаррифӣ мекард. Саид Умар Ҳусайнӣ ҳамчун як гестапо, аз гестапотам қинтар буд. Якчанд нафари моро ҷидо карданд, сар бриданд. Мо ҳаминро вақте ки моро бурдан, ҳаминро тайхо карданд, ҳаминҳоро мо дидем, сар набуд. Сари ҳар як кадоми артанаш ҷидо буд. Мо ира дидем. Воизон кин ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, вон кори дигар мекунанд. Он солҳо на фақат ҷангиёни наҳзатӣ, балки саркардагони онҳо низ шахсан даст ба амалҳои ваҳшиёна ва ғайриинсонӣ нисбат ҳамватанони худ мезаданд. Масалан, Саид Умар Ҳусайнӣ, ки аз чеҳраҳои калидии ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ буду вазифаи муовини аввал ва узви раёсати олии ташкилоти мазкурро бар зимма дошт, худ шахсан чунин корҳои разилонаро анҷом медод. Пас, бинандагони гиромӣ, аз дигар қумандонҳо ва аъзоёни қатори ин ҳизби касиф мешавад амалҳои инсониро интизор шуд? Ҳаргиз не. Мо як рафиқи дигар қатимон доштем, Нурулло ном дошт. Ҳамин одам ҷони зинда дошт, не ки ҳамира гап зада наметон, ҳамира зинда тайхо кардем. Худмона маҷбур кардан, ҳамира мо зинда тайхо кардем. Нафарои қумандонизм ки худшона мусулмон мегирифтанд, ҳамин одама мо зинда тайхо кардем. Бубинед, ки наҳзатиёни одамхор бо истифода аз номи Худову Расул ба чӣ корҳои касифу разилонае машғул буданд. Доғи хуни ҳазорон ҳазор шаҳидони ҷанги шаҳрвандӣ аз дастони касифи террористони наҳзатӣ ҳоло ҳам пок нашудааст. Аз соли 93 ман аъзои ҳизби Наҳзати Ислом будам. Чӣ амру супорише ки аз тарафи ҳизби Наҳзати Ислом мешид, мо иҷро мекардем. Аз соли 93 то 2000 мо аъзои дастамқатӣ дар шаҳри Душанбе, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ромит ба гаравгонгирӣ, роҳзанӣ, тамаҷӯӣ, одамдӯзӣ машғул будем. Қисмати зиёди маблағҳое ки ба даст овардара ба хазинаи ҳизби Наҳзати Ислом месупоридем. Соли 1995 бо телефон бо оилаам ҳамсӯҳбат шудам. Вай доди фиғон бардошта гуфт, ки гурӯҳи силоҳбадасти ҳизби Наҳзати Ислом Ёров Саймухтор, агар наёӣ, духтари 15-солаатро ба гарав мебарад. Шабона ба хона рафтам. Саҳар субҳ буд, ки ман аз намедонам аз ҷо ино фаҳмиданд омадани манро, омада маро гурӯҳи ҳизби Наҳзати Ислом Ёров Саймухтор гирифта ба гаравгон бурд. Аз ман пули калон талаб карданд. Давоми 8 рӯз ман дар дасти онҳо гаравгон будам. Давоми 8 рӯз маро азобу шиканҷа дода, маро ба корча чорта дар пои ростам, чорта дар пои чапам азобу шиканҷа медод. Дар сарам ба нуки автомат зада шикоф кард сарамро. Бародару оилаву апоҳои ман пули 8000 долларро ҷамъ карда оварданд. Дар давоми 8 рӯз баъд маро сар доданд. Бегоҳии 10 майи соли 1992 собиқ раиси ситоди мусаллаҳи наҳзатии наҷоти ватан Шодмон Юсуф дар як изҳороти телевизионӣ гуфт, ки дар сурати мудохилаи кишварҳои хориҷӣ ба умури дохилаи Тоҷикистон мо ҷавобан ба ин амал аз Эрону Афғонистон талаби кӯмак менамоем. Ҳамчунин ӯ огоҳ намуд, ки аҳолии рӯззабони шаҳри Душанберо гаравгон мегирад. Ин амали иғвоангезонаи Шодмон Юсуф боиси он гардид, ки то охири соли 1992 беш аз 20 ҳазор нафар аҳолии русзабон Тоҷикистонро тарк намуданд. Бо мақсади муқобили тоҷикон шӯрондани русзабонҳо ва ангехтани тухми нифоқ байни миллатҳо аз ҷониби ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ бо роҳбарии мулло Абдуғаффор бо лақаби Абдуғаффори Южный 4 майи соли 1992 омӯзгорон ва хонандагони мактаби миёнаи рақами 8 шаҳри Душанбе гаравгон гирифта шуданд. 5 майи соли 1992 дастаи мусаллаҳи ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ бо роҳбарии Абдуҳалим Назарзода, маълум бо тахаллуси Ҳоҷи Ҳалим, ба бинои Шӯрои Олии кишвар, ки он ҷо ҷаласаи парлумон мегузашт, ҳуҷум намуда вакилони халқро гаравгон гирифтанд ва ба дараи Ромит бурданд. Дар бинои Шӯрои Олӣ бошад, ситоди ҳарбии террористони наҳзатӣ таъсис дода шуд. Дар рафти гаравгонгирӣ аз ҷониби наҳзатиҳо намояндаи мардумӣ дар Шӯрои Олӣ Муродулло Шерализода дар саҳни бино бо ваҳшоният ба қатл расонида шуд. Гаравгонон, ки аксарашонро кормандони давлатӣ, намояндагони ҳукумати ҷумҳурӣ ва аъзоёни Шӯрои Олӣ ташкил медоданд, дар дараи Ромити шаҳри Ваҳдат, деҳаҳои ҷамоати роҳатии ноҳияи Рӯдакӣ ва маҳаллаи комбинати гӯшти шаҳри Душанбе мавриди шиканҷа ва амалҳои номатлуби террористони наҳзатӣ қарор дода шуданд. Замона хеле нотинҷ ва вазъият дар кишвар муташанниҷ буд. Наҳзатиҳо бо ҳар роҳ мехостанд ҳукуматро ба даст гиранд. Аз ин рӯ роҳу усулҳои гуногунро истифода мебурданд. Гаравгонгирӣ усуле аз ҳама оддиву маъмулии онҳо ба шумор мерафт. Лозим ба ёдоварист, ки бори аввал соли 1992, вақте ки ҳамчун муовини сарвазири мамлакат ифои вазифа мекардам, гаравгон гирифта буданд. Ҳамон сол аввалин солгарди истиқлолияти ҷумҳуриямонро ҷашн мегирифтем. Рӯзе пас аз кор ҳамроҳи Ҳабибулло Саидмуродов, ки он вақт муовини сарвазири кишвар буданд, сӯи хонаҳоямон равон будем, ки як гурӯҳ силоҳбадастон моро дошта ба штаби худ бурданд. Онҳо қотеонаву бо таҳдид талаб карданд: рафта ба ҳукумат расонед, ки ё Сафаралӣ Кенҷеев аз мансабаш истеъфо медиҳад, ё ҳар дуи шумо ва 20 нафар депутатҳои гаравгон гирифташуда қурбонии мансаби ӯ мешавед. Шаб мо ба хонаи Раҳмон Набиев омада талаби наҳзатиҳоро расондем. Рӯзи дигар Сафаралӣ Кенҷеев аз вазифааш истеъфо дод. Наҳзатиҳо вакилони гаравгонгирифтаашонро озод намуданд. Бори дигар вақте роҳбари аввали ноҳияи Ғарм будам, наҳзатиҳо бо роҳи фиреб кӯшиши гаравгон гирифтанамро карданд. Дар солҳои 1997, солҳое ки бисёр вазбиниҳо буд аз ҷониби ҳизби Наҳзати Исломӣ, ки дар Тоҷикистон чӣ қадар мардума ба асурат мегирифтанд, яке аз ҷумла аз онҳо, аз он гурӯҳҳо Ризвон Содиров, ки омада мардумро гаравгон мегирифтанд ба асурат. Банда 14 сола будам, яъне дар умри 14 солагим соли 1997 ман ва бародарам Эшони Қутбуллоро асир гирифтанд. Мурод аз асир гирифтани онҳо мақсад ҳамин буд, ки Баҳром Содировро ё 100 000 доллар, ба ивази 100 000 доллар ё ба ивази Баҳром Содиров фарзандои муфтиро мо бармегардонем, гуфта ваъда доданд. Дар муддате ки мо 7 моҳ, бигем, дар асорат будем, бисёр азобҳои зиёд дидем, шиканҷаҳои зиёд дидем. Дандонҳое ки мебинӣ, дандонҳои сунъӣ аст, аз худам нест. Яъне бачаи 14 соларо бисёр дар азият, дар азоб аз ҷониби онҳо қарор доштем. 1 моҳу 28 рӯз дар ҳолати гармии тобистон дар дохили як завод, дар дохили як хоначаи, бигем ки тоҳоратхона, ки панҷ панҷа паҳмиву 12 панҷа дарозиш буд, 1 моҳу 28 рӯз мо дар маҳкама будем, ки дар ҳеҷ, бигем ки дар ҳеҷ давлати дунёи хеле маҳкама вуҷуд надорад. Мақсад аз гуфтори ман чи аст, ки дар онҳо на раҳм буд, на инсоф буд, на, бигем ки, ягон ба инсоният ҳеҷ, бигем ки, қариб набуданд, чунки раҳму инсофу ҳама чи аз сари онҳо рафта буд. Дар ҳолате ки мо асир будем, 1 моҳу 28 рӯзе ки дар дохили ҳамун, бигем ки, маҳкама будем, вақте ки моро аз он ҷо хориҷ кардан, Ризвон дар дасти худ, бигем ки, духи атр шапида дар биниш гирифт ва дашном дод, ки онҳоро бурда сарои онҳоро бушӯен. Яке ба исми Саид Бурҳон, ӯро дар пеши ман ба қатл расонданд. Ризвон худаш вақте ки кордро дар синаи ӯ зада ба сини боло бурд, ӯро ман дидам, ки 90 нафар ҳар як кадоме 10 корчавӣ, бигем ки, ҳашткорчаӣ задану, бигем, лах лах карда ӯро таги санг карданд. Ва ҳолати дигар, ҳолати вазниние ки мо бисёр медидем, 3 моҳ дар тарафи Харангон дар як кӯҳ будем, дар замони, бигем ки, тирамоҳу дар замони замистон. Ҳолатҳое буд, ки ман таги як футболкаву як кроссовкии Адидас будам. Ҳаво хунук мешид, сард мешид, борон меомад, сармо меомад, аммо мутаассифона мо ҳеҷ чизе надоштем, ки бипӯшем. Дар ҳолате ки моро гаравгон гирифтану ба тарафи Варзоб бурдан, Харангон, дар муддати 3 моҳи охире ки дар тарафи Харангон дар кӯҳ будем, мо окоп кандем, бо дастони худ ба теша окоп кандем, яке 7 метр, яке 3 метр дохили кӯҳ ба як тешача. Чӣ қадар азоб буд! Вақте ки ба об мефаромадем, ба хотири як об гирифтан 3 километр поён моро мефуроварданд. Дар як дастам 15 литр, дар як дастам 10 литр об, ду ҷода фақат дам мегирифтам, бас дар 3 километр раҳ ки ҳам боло мебиромадем. Ҳамаи ин азобҳову шиканҷоҳо аз ҷониби кӣ буд? Аз ҷониби ҳамин ҳизби Наҳзати Исломӣ ва аз ҷониби бигӯем ки ҳамин гурӯҳҳое ки ташкил карданд. Дар охир гуфтанӣ ҳастам ки ҳизби Наҳзати Исломӣ ва тамоми он касоне ки дар он замон гирди ҳам омадану мардума ба фиребу ба найранг ба тарафи ҷанг кашиданд, ҳозирам мехоҳанд ки ҳамон корҳои худро давом битанд. Содиров Ризвон Мардонович яке аз чеҳраҳои разилтарини наҳзатӣ дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ буд, ки бо гаравгонгирию ваҳшонияти хоси худ миёни дигар ҳаммаслакони хунхори наҳзатӣ ҳамчун қумандони сарсахту бераҳм маъруфият дошт. Соли 1992 Ризвон Содиров як гурӯҳи 10-15 нафараро дар атрофаш муттаҳид карда дар водии Рашт шурӯъ ба бедодгариҳои мусаллаҳона кард. Ризвон Содиров аъзои раёсати олӣ ва вазири мудофиаи ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ буд. Гурӯҳи террористии ҳизби Наҳзати Исломӣ бо сардории Ризвон Содиров ва бародари ӯ Баҳром Содиров аз дасти ҳамин қотилон дар деҳае ки ман зиндагӣ мекунам қабристон пайдо шуд. Дар як давраи кӯтоҳ аз деҳаи Ғарми Боло, деҳаи Бедак, деҳаи Алқарб ки ба якдигар дар як ҳудуди як ҷамоатанд, садҳо нафар ҷавонмардон ба қатл расонда шуданд. Ман ҳамчун сарвари муассиса 5 омӯзгор ва 28 хонандаи худро дар як рӯз бой додам, ки ин бисёр аламовар аст. Дар водии 14 феврали соли 1993 гурӯҳи террористии наҳзатӣ бо роҳбарии Саъдиддин Рустамов ва Ризвон Содиров Шӯрои инқилоби исломии Қаротегинро таъсис доданд, ки дар он қоидаҳои ифротиро ҷорӣ карданд. Аввалин фармонҳои онҳо аз хона набаромадани занон, то ба ноф дароз будани риши мардон, ба мактаб нарафтани духтарон, аз ҳар оила ба лашкари наҳзат додани 2 муҷоҳид ва ба ихтиёри ҷангандагони ташкилоти террористии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ супоридани захираҳои озуқавории мардум буданд. Аз номи ташкилоти таъсис кардаи наҳзатиҳо ва аз мазмуни фармонҳои аввалинашон маълум буд, ки онҳо барои Тоҷикистон чӣ навъи давлату давлатдории иртиҷоиро бунёд кардан мехоҳанд. Роҳбарии сиёсии ба истилоҳ давлати исломии Қаротегин ба дӯши яке аз шогирдони асосии Саид Абдуллои Нурӣ Саъдиддин Рустамов гузошта шуд, ки бо лақаби Шайх Саъдиддин ва домулло Саъдиддин маълум буд. Ӯ дар асл ҳамон сокини деҳаи Қазноки ҷамоати Нусратло Махсуми ноҳияи Рашт Рустамов Саъдиддин Темурович мебошад, ки маълумоти миёна надошта солҳои шӯравӣ ҳамчун муллобача дар назди ифротгароёни водии Фарғона чанд муддат ба таври ғайриқонунӣ дарсҳои динии ифротӣ гирифта буд. Пас аз шикасти давлати худсохти наҳзатиҳо ӯ солҳо дар кишварҳои Афғонистон ва Эрон зиндагӣ карда то сентябри соли 2015, яъне то замони боздошташ, ҳамчун мушовири олии раиси ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ фаъолият мекард. Ҳоло барои алоқа доштан дар ҳодисаҳои 4 сентябри соли 2015 ба муҳлати 20 сол аз озодӣ маҳрум карда шудааст. Пас инҷо суоле ба миён меояд, ки Шӯрои инқилоби давлати исломии Қаротегинро кӣ таъсис дод ва нисбати амалкардаҳояшон супоришҳоро аз кӣ мегирифтанд? Барои ёфтани посух ба далелҳои раднопазири таърихӣ менигарем. Ростиро ман бигӯям, вақте ки дар утоқи кориам соати 10 тахмин дар он ҷо бо мардум арзу ниёзи эшонро, дархости онҳоро мекардам, ногоҳ дидам ҳеликоптер, яъне вертолётҳои давлатӣ аз тарафи болои ғарм фуруд омаданд ва ба ман дарҳол хабар карданд, ки яъне ин вертолётҳо десант партофтанд. Пас тамоми он муҷоҳидоне ки дар ин ҷо истодагарӣ карда буданд, онҳо дар ҳол мавқеъу макони худро гирифтанд ва бо сарфармондеҳи кулли артиши Ҷумҳурии Исломии Эрон ин хабарро фавран додем. Эшон фармуд, ки аввалан бо аз онҳо сухан бигиред ва мақсади эшонро бифаҳмед. Муқоисаҳо метавонанд яке аз ҷанбаҳои хеле ҷолиби давлати исломии наҳзатиёнро ошкор намоянд. Сохтори сиёсӣ, зинаҳои роҳбарикунанда, шиору идеология ва дигар ҷанбаҳои ин давлати наҳзатӣ нишон медиҳад, ки он айнан аз рӯи модели давлатии Ҷумҳурии Исломии Эрон сохта шудааст. Дар он низ дар садри ҳокимият роҳбари рӯҳонӣ, яъне худи Саид Абдуллои Нурӣ қарор гирифта, президенти он чун президенти имрӯза дар кишварҳои зикршуда дар асл як шахси якум набуда, тобеи ҳукми роҳбари рӯҳонӣ буд. Шохаи низомии ин давлатчаи наҳзатӣ низ бевосита ба худи роҳбари рӯҳонӣ итоат мекард. Ин воқеият низ бори дигар ҳанӯз дар ҳамон солҳо аз куҷо будани сарчашмаи идеяҳо ва кӣ будани илҳомбахшу ҳимоятгари наҳзатиёнро ба таври пурра нишон медиҳад. Пас мавҷудияту фаъолияти чунин ҳизби барои мардум ва давлати Тоҷикистон бегона дар ҳақиқат таҳдиди бузурге ба истиқлоли давлатӣ ва фарҳангу арзишҳои мардуми Тоҷикистон аст. Соли 1992 моҳи ноябр Ризвон Содиров, раҳбари сарфармондеҳи ҳамун гурӯҳи террористии экстремистии Ҳизби Наҳзати Исломӣ, ки уже вақт таъин шуда буд, дар Ғарм ҳамаи ҳамин фирориҳое ки силоҳбадастоне ки аз Панҷ буданд, аз Қумсангир буданд, аз Қурғонтепа буданд, аз Орҷинкисобод буданд, аз шаҳр буданд, ақибнишинӣ карда буданд, ҳамаи ҳамонҳоро ҷамъ карда дар ноҳияи Ғарм як маҷлис гузаронд. Дар ин маҷлис 3-4 нафар раисполкомҳои ноҳияи Ғарму Тоҷикободу Ҷергатолу хоб Комсомолобод иштирок доштанд, раисҳои ҷамоатҳо, хоб директори совхозҳо ва домлаҳои ҳамон қишлоқҳо, тақрибан ягон 60-80 нафар иштирок карданд дар он маҷлис ва дар он ҷо 3 нафарро чӣ карданд, кандидат монданд, ки ҳаминҳоро раҳбари ҳамин уламои динии ҳамин водии Қаротегин таъин карда шавад. Дар он ҷо мардум, чунки ман дар майдони шаҳидон ки чанд маротиба суҳбат карда будам, бинобар ҳамин гуфтанд, ки ҳамин Рустамов Саадиддин раҳбарияти ҳаминро ба уҳда бигирад, раҳбарияти умури корҳои динӣ шавад. Хуб, вазифаи мо аз чӣ иборат буд? Ҳамин ки тамоми домлаҳои деҳаҳоро бояд ҷамъ кунем ва онҳоро даъват кунем, ки аз мардум хӯрока ҷамъ кунанд. Дар он ҷо Ризвон Содиров ҷамъ шуд ва баъд эълон кард, ки хуб мо бояд ки аз ҳамин Кабуҷаро, яъне ки ҳамун наздикии Комсомолобод, сари роҳи ҳуҷуми нерӯҳои давлатиро бояд бигирем. Аз ҳар як қишлоқ бояд муҷоҳидин, яъне ки бояд ки мардум бачаҳошро битиҳанд ва боз хӯрокаву пӯшока барои мардуми ин одамои ман, яъне ки аскарои ман битиҳанд, гуфт. Ва маро масъули, яъне ки раҳбари ҳамин рӯҳониёи ҳамин ҳаракати ҷиҳодӣ эълон кард ва худша сарфармондеҳи силоҳбадастони Ҳизби Наҳзати Исломӣ раҳбар таъин кард, ки мана аз тарафи Саид Абдуллоҳи Нурӣ аз Афғонистон нома омадагиай, номаро ҳам нишон дод, ки маро раҳбар таъин кардагиай. Мо бояд ки ҳаминҷа биқапем, ҳаминҷа масалан чӣ кунем, нерӯҳо ва қувваҳо аз Афғонистон меоянд ва мо ёрдам мекунанд ва мо яъне ки давлатиҳоро ба қафо ақиб мегардонем, дигар ҳуҷума сар мекунем. Дар он ҷо қумандонҳо аз ҳар гурӯҳҳо буданд, аз ҷумла Мулоазам буд, аз ҷумла Ҳоҷиев Назрулло буд, Исмати Овулӣ буд ва бисёри боз қумандонҳое ки аз Қумсангиру аз Панҷу аз Қурғонтепа ва Орҷинкисобод, ҳаминҳо ҳамаш дар он ҷо ҷамъ шуда буданд. Ҳамин хел ҳар касе ки ба муқобилаш гуфти ҳамун калимаи русӣ папирок мебаромад, ӯро аз байн мегирифт, мебурд. Ва бесарусомониҳое ки Ризвон дар он ҷо кард, махсусан дар дараи Камаров, чанд нафара бигем келунҳош ва ки аз ин ки масалан кулобиҳо меоянд шуморо таҷовуз мекунанд ё узбекҳо меоянд шуморо таҷовуз мекунанд, мо бигирем барои мо беҳтар нест ки муҷоҳидин абти гуфта духтарои мардум аз келинҳои мардума ба зурӣ гирифта дар ҳамуҷа чанд рӯзе дар ҳамун меҳмонхонаҳои худшу дар хонаҳои худи ҳамун соҳиби духтаро таҷовуз карданд. Як ҳафта ё ки 10 рӯз ё чанд рӯзе ҳамун хати боз онҳоро партофтан рафтанд. Бинобар ин даъвоҳои имрӯзаи боқимондаҳои наҳзатӣ дар бораи тарафдори демократия ва давлати дунявӣ буданашон дурӯғу фиреби маҳз аст. Тирамоҳи соли 1992 60 нафар кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи амнияти мардуми ноҳияҳои Қаротегин ба ин минтақа сафарбар карда шуд. Вақте ки десант якум фуромаданашда ай бегӯиш Мулло Садриддин ба ман занг зад. Мулло Садриддин ба ман занг зад ки акай Назрулло фақат мардумро биёмеда нигаҳ кунад тараф тарафа ки десант фуромаданаш мумкин аст. Баъд ман савол додам ки пурсидам ки гуфтам мулло ҷо десант мефурояд? Гуфт ки мардум бачаҳо кор кардаистанд, гуфт дар шаҳр гуфт. Вақте гуфтам бо ина ягон каромат хати медонӣ ки ё медонӣ? Гуфт ки медонам ки ай бачаҳо ай штаби Резон телефон кардан қати занг зад ҳамҷо пурсидааст. Гуфт ки медонам ки бояд дар ин рӯз то десант фурояд. Ин инашам Мулло Садриддин занг зад ба штаб, қати худам гап зад. Ака тақдири шаква аз куҷо пайдоиша медонад. Барои десант фуромадан Мулло Садриддин занг зад. Дар ноҳияи Рашт нахуст онҳо бо ду қумандони наҳзатиён ва як гурӯҳ тарафдорони онҳо рӯбарӯ шуданд. Наҳзатиён бо ҳарфҳои умедворкунанда ба хотири сулҳ ва бо ривояту ҳадисҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро бовар кунонданд ки онҳо фиристодагони Содиров Ризвон мебошанд ва Ризвон онҳоро махсусан барои овардан ва мулоқот бо сарбозон фиристодааст. Бубинед, ин наҳзатиёни касиф чӣ гуна бо ҳарфҳои бародариву баробариву дӯстӣ ва садоқати якдигарӣ суханпардозӣ карданд, аммо дар асл нияту мақсади нопоки дигар доштанд. Ана бародар, ман командири ҳамин ноҳияи Ғарб, ном Нарзло, қати саркомандон бародари исломии Резвоншоҳ қати маслиҳат кардем. Вай мардак ба ман кафолат дод ки шумо қати рост ба пеши вай биёем, ҳама якҷогаӣ ба пеши вай биёем. Мерем насиб боша. Ҳозир бачаҳо бародари ман Резвон амр кард ҳамин хел ки мо ҳатман қати шумо якҷоя ба пеши вай бирасем. Ман ҷойнишини бародар Резвоншоҳ ҳастам. Ман ҳамин хел ваъдаҳо метим иншоаллоҳ ки агар дар як мӯи як таи шумо як хоре бизана, агар бигзор аввал дар ман бизана, бигзор аввал мара фаро. Онҳо бо роҳи фиребу найранг ҳамаи 60 нафар сарбозонро ба яке аз масҷидҳои маркази ноҳияи Рашт оварданд. Дар масҷид низ онҳо боз ҳам аз сулҳу дӯстӣ сухан мегуфтанду ривоятҳои ҷолиберо қисса мекарданд. Ва иншоаллоҳ ин бародарҳо ба ифоқа омаданд ва мақсади ишон чӣ тавре ки сарқумандонашон мегӯяд сулҳ аст ва аз худованди бузург масъалат доранд ки дӯстию ҳамбастагию сулҳу амониро ато бифармояд. Ин сарбозони бечора аз куҷо медонистанд ки ҳадафи террори наҳзатиёни хунхор қарор мегиранд? Агар насиб бошад мо соқ саломат зинда монем, равем кассете ки мебарем инҷо бурда нишон медиҳем ки чӣ хел меҳмондорӣ кардана мо шумо када мо шумо гусел када. Ба чеҳраҳои ин сарбозон нигаред. Яке табассум мекунаду дигаре ба андеша фурӯ рафтааст. Сеюминро бошад изтиробу яъсу ноумедӣ фаро гирифтааст. Шояд бархе аз ин сарбозон дар ин лаҳзаҳо тақдири ояндаашонро медонистанд. Наҳзатиёни мардумфиреб дар дили шаб тамоми нерӯҳои худро дар атрофи масҷид ҷамъ намуда, бо роҳи зурӣ ҳамаи 60 нафарро халъи силоҳ намуда, бо як бераҳмии махсус то субҳ азобу шиканҷа намуда, сипас онҳоро бо нақлиёти боркаш ба ноҳияи Нуробод оварда бераҳмона ба қатл мерасонанд. Ҷасадҳои онҳоро дар чуқурии пушти хонаи фарҳанги ин ноҳия рӯи ҳам партофта аввалин қабри дастаҷамъии тоҷиконро ба вуҷуд оварданд. Мардуми ноҳияи Рашт ва Нуробод он рӯзи шум ва даҳшатро хуб дар ёд доранд ва ҳеҷ гоҳ фаромӯш накарданд ва нахоҳанд кард. Тирамоҳи соли 1992 баъди нӯшидани як пиёла чой ҳами сарбозони ҳукуматиро бо роҳи фиреб, ки мо шуморо ва амнияти шуморо ба зимма мегирему мо шуморо сиҳат саломат ба пойтахти ватани азизамон шаҳри Душанбе мебарем, онҳоро бо роҳи фиреб, бо роҳи зурӣ ба ноҳияи ба мо ҳамсояи Нуробод бурда, бисёр ба як тарзи ваҳшиёна онҳоро қатлу куштор намуданд. Ман Обидов Баҳром, сокини ноҳияи Нуробод ҳастам. Гурӯҳи силоҳбадасти ба номи Ризвон Садиров, ки аъзои ҳизби Наҳзати Ислом буд, дар як мошини боркаше ҷавони афсарро ба дастобастагӣ бар ноҳияи мо оварда, дар падвал ҷо карда буд. Муддати кӯтоҳ бисёр ба азобу машаққати зиёде онҳоро ба қатл расонд. Бародари Ризвон Содиров, Баҳром Содиров, 20 декабри соли 1996 13 нафар нозирони низомии намояндагони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ва аъзои комиссияи назорати созишномаи оташбасро бо супориши саркардагони ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ, ки дар Афғонистон қарор доштанд, ба гарав гирифт. Моҳи ноябри соли 1997 Содиров Ризвон дар асоси супориши саркардагони наҳзатиаш кормандони ташкилоти байналмилалии таъсис дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони давлати Фаронса Франк Жане Дюбри ва Карен Манро гаравгон гирифтанд. Ба ин васила онҳо мехостанд аз кишварҳои хориҷӣ ба ивази шаҳрвандонашон маблағи муайян ҷиҳати пешбурди фаъолияти террористияшон ситонанд. Ҳангоми амалиёти озодкунӣ Франк Жане Дюбри озод карда шуд, вале мутаассифона аз дасти ин қотилони хунхори наҳзатӣ Карен Ман бо бадтарин ваҳшоният кушта шуд. Бо мақсади гиромидошти хотираи шаҳрванди давлати ба мо дӯсти Фаронса, тибқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кӯчаҳои пойтахтамон шаҳри Душанбе ба номи Карен Ман гузошта шудааст. Аммо афсӯс, ки имрӯз баъзе аз қотилони Карен Ман бо камоли бешармӣ ниқоби демократу аврупоӣ кашида дар ватани ӯ паноҳанда шуданд ва аз он ҷо зидди давлату миллати мо таблиғоти террористӣ пеш мебаранд. Дар ҳоле ки давлат барои таъмини рӯзгори бехатари аҳолии кишвар талош мекард, гурӯҳҳои ҷангии ташкилоти террористии экстремистии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ танҳо дар пайи озори аҳолӣ, гаравгонгирии мардуми бегуноҳ ва анҷоми амалҳои тахрибкорӣ буданд. Дар ҳамин давраи солҳои 91 то 94 аъзоёни Ҳизби Наҳзати Ислом, ки омада буданд ба ҳамин минтақаи Висхар, дар ҳамин минтақа маскан гирифтанд ва онҳо ба мардум азобу уқубат медоданд. Онҳо мардумро чизи чораш накашида мегирифтанд, ба зурӣ ба ҳар кор сафарбарш мекарданд. Касе ки онҳоро итоат намекард, онҳоро бо яроқ мепаронданд ё ки бо шамшер калаи онҳоро мегирифтанд. Аз ҷумла дута ронандаи автомашинаҳо, ки ба халқ хизмат мекарданд, дар ҳамун давраи ҷанги шаҳрвандӣ дастгир карданд, оварданд. Онҳоро аввал азобу шиканҷа доданд. Агар ки бовар кунед, онҳоро танаи луб-луч карда дар танаи бед бастанд. Дар танаи бед бастанд, чанд рӯз азоб доданд. Баъди чанд рӯз оварданд дар ҳамин ҷое ки ҳозир мо ҳастем, аввал қаврша ба даст шикандан дохтанд шофёрора, ки бо дастоту қаврот набкане ба қату. Онҳо бечора ба ҳамин дасто қатӣ. Баъд дар ҳамин замин каллаи ҳамун шофёра бо шамшер заданд. Каллае ки аз тан ҷудо шуд, тан ҷон метия. Ҳамин вақти ҷон додан ва ё камера кардан ҳамун чиза. Ба ғайр аз ин шофёрҳо боз чандин солдатҳои дигар, нафарҳои дигарро аз Тавилдара Вахиё заложник, яъне плен гирифта ба ҳамин деҳа оварданд. Онҳоро азоб медоданд, ба ҳар кор сафарбар мекарданд солдатҳои бечораро. Ҳатто чандин нафари онҳоро куштанд. Дар ҳамин минтақа поёнтараш дар ҳамин ҷо киштан, зери хок карданд. Намедонам бачам куҷо шудааш, намедонам. Чор бача хуб буд, боз кадастр омадам 2 сол исо меҷангол ки дига намедонам ки куҷо шудааш, намедонам. На мурдаш ёфтем, на зинда. То ҳозир одамо фарзанд кофтаистанд, то ҳозир одамо мисол Шавҳар кофтаистанд. То ҳозира одамо ана мисол наваса хайна ки хеш тавор кофтаистанд. Бенишон, беноми нишонаш намеяй, на мурдаш маълумай, на зиндаш. Автоматошон айдастай задана қиндоқ надошт. Сар мезадан, параи сар, шомпул мезад, ягон мезад, сар мекафид. Дар ин сар ягон ҷой, ман сар агар бигирем битурушем, ягон ҷои ободӣ надора. Ҳама ин ҷои задагӣ, тити пити, ҳама инами шрамо. Танама ҳозир агар ман бирорам, хай як айб мешавад. Танам то пуштума, то аскокҳои гуфтаи гранати ёша беҳисобам. То пасои пушт, то пасои по ягон ҷои ободӣ надорем. То ҳозир ман дар хом мебинам, ки гирехтаистам, задаистанам. Ман то ҳозира боварим намеём, ки ман зинда омадам. Одам қадр надошт, ҳайвон қадр дошт, одам қадр надошт. Дар бораи ҳамаи кӣ буд? Ҳизби Наҳзати Ислом. Ба чӣ овар расон? Ба чӣ овар расон? Барои ин гурӯҳи ватанфурӯш ва мардумозор ҳеҷ арзиши дигари инсонӣ вуҷуд надошт. Танҳо дар сар нақшаи қатлу ғорат ва гаравгон гирифтани мардум ва ба ин восита ба даст овардани манфиат барои худ ва саркардагонашон буданд. Соли 1999 16 август буд. Шаб 24 нафар силоҳбадаст ба хона даромаданд. Командиршон Ёқуб буд. Акама бароварда задан. Дар хона чизе ки буд гирифта анҷоми хонара гирифта бурдан. Мара бо ҳамроҳи акам гирифта ба ҷабҳашон бурдан. Деҳаи Туркобод. Баъд дар ҳамон ҷабҳашон як сутка истодем. Акама пул биёр. Баъд акам гуфт ки мара ҷавоб дед, як бало кард, ёфта метиҳам. Гуфтан не. Баъд ба рафта бачаша гирифта ор Ёқуб ҷои акамда монд. Акам рафт ба пул гирифт овард. $5000 гирифтан, болои и бо камазшан гирифтан. Камазшан гирифтан, ба моро ҷавоб додам акам. Солҳои 1998-99 дар гурӯҳҳои шомил ба сардори Саид Абдуллои Нурӣ, Тораҷонзода, ки шомили ҳизби сардорои ҳизби Наҳзат буданд, дар ҳамонҷо дар ҳамон гурӯҳҳо дохил будем. Соли 1999 бо сардории ман як гурӯҳ 4-5 нафар хонаи бародар Наҷмиддиновҳо рафтем, онҳоро ба гаравгонӣ гирифтем. Гаравгонӣ гирифтем ва $5000 аз онҳо талаб кардем. Пулҳои мегирифтагиро бояд хумон ва ба командонҳои калон мо медодем, ки онҳо ба ҳизби Наҳзат пул месупориданд. 26 июли соли 1998 субҳи содиқ ман дар беруни истодагӣ будам, ки гурӯҳи террористии ҳизби Наҳзати Ислом бо роҳбарии Абдуллоев Зиёриддин бо ҳамроҳии Нозиров Саимурод омада маро бо гарав гирифта бурданд. Ба гаравгон бурдан мулло Зиёриддин мегуфт сини ман, ки акаи ту коркуни прокуратура аст, коркуни орган аст, аз шумо ягон кас ба гурӯҳи мухолифин нестанд. Шеш табори ман $5000 ҷамъ карда ба қумандон, ба роҳбари гурӯҳи террористии ҳизби Наҳзати Ислом мулло Зиёриддин бурда доданд. Баъд мара ҷавоб доданд. Бо супориши бевоситаи хоҷагони хориҷии наҳзатиёни террорист дар водии Вахиё бо роҳбарии Мирзо Зиёев, маълум бо лақаби Ҷага, гурӯҳи калони силоҳбадастони наҳзатӣ барои анҷом додани ҳамлаҳои мусаллаҳона дар шаҳрҳои Кӯлобу Душанбе омодагӣ мегирифтанд. Ба сафи ҷангиёни Мирзо Ҷага зархаридони хориҷӣ, ки аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон вориди хоки Тоҷикистон шуданд, шомил буданд. Қумандони хиёнатпеша Мирзо Зиёев бо супориши хоҷагони хориҷиаш зерсохтори махсуси наҳзат, ташкилоти террористии Албадрро созмон дода, ваҳшигариҳои зиёди гӯшношунидро амалӣ мекард. 3 декабри соли 96 маро ба сафари хизматӣ ба ноҳияи Тавилдара бо ҳамкасбонам равон карданд. Бегоҳ аз тарафи гурӯҳи мусаллаҳонаи ҳизби Наҳзати Ислом Мирзо Зиёев бо лақаби Ҷага ба мо ҳамла оварда, онҳо моро асир гирифтанд ва ҳамин тариқ мо 8 моҳ дар асорати онҳо будем. Вақте ки мо асир афтодем, мунтазам моро азобу шиканҷа, ҳар рӯза азобу шиканҷа буданд, ки ва шиликҳои ангуштони дасти пои маро буриданд. Дар ҳамин Гурӯҳи террористии Ҳизби Наҳзати Ислом мо ба асир будем. Азоби шиканҷаи бисёр, ғаму ғуссаам бисёр буд, ғаму шиканҷаву азобани бисёр буд. Сарварикунандааш Мирзо Зиёев гуфтани шахс буд. Бисёри ҳамин сарбозораву кормандони ҳифзи ҳуқуқа ваҳшиёна ба қатл мерасонданд, мепаронданд, сарошона мебириданд. Шахсан ман худам чандин боро аз дастаи ҳамин гурӯҳҳо, мисол, саро задагӣ, шикоф кардагӣ, танҳо ҳамам хеле маибу маслоқ кардагӣ, шрамошон то ҳозира ҳаста. Дар давоми асир буданмон падармон ба кофтукои мо ба ноҳияи Тавилдара мерава. Аз дасти гурӯҳҳои Ҳизби Наҳзати Ислом нест нобуд карда шудааст. Имрӯз мо дар ҷустуҷӯ, дар суроғи пай кофтукои падар ҳастем. Бо аз паси падармон раҳматӣ бародармон мерава, акай калонимон ба ҷустуҷӯи мо мераванд. Аз тарафи ҳамин гурӯҳи террористии Ҳизби Наҳзати Ислом падару бародари мо бераҳмона ба қатл расонда шуданд.